бунёди толору майдончаҳои варзишӣ дар гӯшаву канори мамлакат ба он мусоидат намуд, ки сокинон ҳамарӯза ба машқу тамрини бадан машғул шуда, ба ин васила солимӣ ва саломатии хешро нигоҳ доранд. Давоми чанд рӯзи охир чанд тан аз футболбозони лигаи касбии футзали мамлакат, ки дар дастаҳои гуногун аз ҷумла дастаи мунтахаб майдондорӣ менамоянд, бо риояи масофаҳои байни ҳамдигарӣ ва қоидаҳои беҳдоштӣ ба машқҳо пардохта ба оғози мавсими нави футзал омодагӣ мегиранд. ҳимоятгари дастаи мунтахаби кишвар ва собиқ футболбози дастаи сорои Душанбе Раҳмоналӣ Шарипов соли ҷорӣ ба дастаи Сипари шаҳри Хуҷанд шартномаи ҳамкорӣ баста, таи чанд рӯзи охир бо тавсияи мураббӣ дар майдончаи боғи фарҳангӣ фароғатии шаҳри Кӯлоб тамрин мекунад. Гуфтан ба маврид аст, ки роҳбарияти боғи марказии шаҳри Кӯлоб ҷиҳати анҷом додани тамринҳо барои ин варзишгарон баъди анҷоми корҳои безараргардонӣ дар шаҳраки варзишии боғ иҷозат доданд. дар ин миён ҳамчунин аъзои дигари тими мунтахаб оид ба футзал Ҳотамшо Раҳмонов ва аъзоёни дастаи равшани Кӯлоб Мустафо Бобоев ва Бобоҷон Шокиров низ бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ машқҳои худро баргузор карда истоданд. Бояд гуфт, ки соли гузашта дастаи футзали равшани Кӯлоб бо сабаби мавҷуд набудани толор ҳамаи бозиҳои хонагии худро дар сафар анҷом дод ва дар соли ҷорӣ бошад, ин даста бо кӯмаки Федератсияи футболи Тоҷикистон бо гилеми толорӣ дар маҷмӯаи варзишии шаҳри Кӯлоб таъмин гардид, ки минбаъд бозиҳои хонагии худро дар ин макон баргузор менамоянд. айни замон бошад қисмате аз футболбозон тамринҳои худро ба таври инфиродӣ баргузор намуда, умед бар он доранд, ки бо беҳ шудани вазъи ба амал омада дубора вориди майдони футзал мешаванд. он қоидаҳое ки дар тамоми дунё ҳозир ҷорӣ шудааст, онро мо риоя карда 5 рӯз мешавад мо дар алоҳидагӣ бо ҳамаи бачаҳо тамрин хистем. мо бовар дорем, ки ба муддате нагузашта ин вирус аз тамоми гӯшаи дунё нобуд мешавад. мо бо бачаҳо бисёр имсол тайёрии имона ҷиддӣ дидастем. дар он хусус, ки мо маҷмӯаи варзишӣ дорем дар шаҳри Кӯлоб, ки моро бо маҷмӯаи варзишӣ таъмин кардан. ҳамин тариқ маъмурияти дастаи футзали мамлакат аз аъзоёни дастаҳо даъват ба амал овардааст, ки чунин машқҳои инфиродиро бо иштироки ками варзишгарон ва дар вақтҳои алоҳида баргузор намоянд. аъзоёни тими мунтахаби кишвар низ бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ марҳила ба марҳила ба тамрин шурӯъ карда ва ғайр аз баргузории машқҳо дар хона, инчунин дар майдончаҳои варзишӣ низ чунин тамринҳоро баргузор менамоянд.